хурдсолӣ ҳамин ҳунара модарам ба курчок сетка мебурд. Хурдсол ки будам дар наздаш нишаста ҳамаи ҳунари модар ман нигаҳ мекардам ки чӣ хел мекунад, дастоша чӣ хел истифода мебарад. ҳамин ҳунари модар дар дили ман шавқа ҳавас. Ман аз хурдсолӣ синфи 3 будам. Аминра аз худ кардам, падарам давал жемпр бофтам. Жемпри калон, остиндор, ҳама хоҳаронда, додаронда ҳамашда мебофтам. Ами бад даст вақте ки шавҳар кардам, фарзанддор шудам, ҳамин чиз дар дили ман буд ва фарзанди аввалам ки таваллуд шуд, фақат ман ҳамин чизои бофтагии худма мепӯшондам. Ба бозор баромадам, бозор дам ма шогирдо бисёр омадан, занҳои хонашини бекор, занҳои бевазанҳои бисёр. Мисол зиндагишон маҷбур мекард ки амвам ягон ҳунар ёд бигиранд, меомадан па ёд битӣ гуфта. Ма зиёдар ай 2000 шогирд зиёд ҷавоб додагиям. 12 сол шуд, 10 сол шуд ки ман ҳамин ҳунарҳоро дар хона мебофам, дар бозор мефурӯшам. Мо аз муҳтоҷӣ, аз сахтиҳо баромадем. мисол мо ҳамин ҳунарҳои ёд гирифтаамонро дар бозор, дар мағозаҳо бурда мефурӯшему ва камбудиҳои рӯзгорамон сарф менамоем. хело ҳам миннатдорам. илоҳо дастошон дарду набинад. коронавирус мо вақте ки эълон кардан маҳкам буд бозоромон, дар хона ами ҳунари худмона истифода мебурдем, мебуфтем. Захираи зимистон мона кардем вақте ки коронавирус буд. Ва зимистон мисол ҷураб, наскиҳо, жемпр, румолу ҳамаи чӣ бофта тайёр мондем. Вақте ки корда биромадем ба фурӯш бировардем. Ман мисол рӯзои қиинтарини зиндагии мада ҳамин чиз мада кор омада. То ҳозира ман ина кор мекунам, шогирдои бисёр ҷавоб додагиам дуо мекунанд, ҳамун дуош ба мара бас аст. 100 бор шукронаи худованд. мисол миннатдорам ки мо пушти шумо нон мехӯрем. Вайвам мебофанд, мефурӯшанд. Бо бисёри бофтагишона меоранд, ҳамин ҷа худам савдо кардан пулшона метавам, дастгирӣ зиёд мекунам.